ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, ба таваҷҷӯҳи шумо шарҳи муҳимтарин хабару гузаришҳои ҳафта дар барномаи иттилоотии ҳафтрӯзи кишвар манзуратон мегардад. Дар студияи Шамсин Наврӯзов ва тарҷумони Имому Ишора Барно Ҳусейнбоева. Нахуст бо сарфати хабарҳо шинос шавед. маҳфили дусадумини ганҷи сухан бо иштироки олимону шоирон ва нависандагону пажӯҳишгарон баргузор шуд. шиногоҳҳои шаҳри Хуҷандро ба мавсими обозӣ омода мекунанд. соли равон арзиши шаҳодатномаи хатм 7 сомону 84 дирам муқаррар шудааст. дар таътили тобистона 70 000 наврасону ҷавонон ба истироҳат ҷалб карда мешаванд. дар фонди осорхонаи вилоятӣ беш аз 16 400 адад ёдгориҳо нигоҳ дошта мешаванд. варзишгарони вилоят аз рӯи намуди варзиши ушу дар чемпионати кушодаи Федератсияи Россия иштирок намуданд. таваҷҷӯҳ намоед ба шарҳи пурраи ин хабарҳо. имрӯз шанбе 21 июни соли 2022 мелодист. бо иштироки шоирону нависандагон ва олимону пажӯҳишгарон дар маркази ҷавонони ба номи Лоиқ Шералӣ маҳфили дусадумини илмиву адабии ганҷи сухан баргузор шуд. дар маҳфил иштирокдорон ёд аз поягузори ин маҳфил профессор Абдулманнон Насриддин, шоирони халқии Тоҷикистон Муъмин Қаноат ва Лоиқ Шералӣ карданд. бояд гуфт ки маҳфили мазкур давоми 18 сол мешавад ки баргузор мегардад. маҳфили дусадумини илмиву адабии ганҷи сухан дар қасри ҷавонони ба номи Лоиқ Шералӣ баргузор шуд. дар маҳфил шоирону нависандагон, олимону адабиётшиносон, устодону донишҷӯёни донишгоҳҳо иштирок намуданд. маҳфили мазкур ба зодурӯзи шоири халқии Тоҷикистон Лоиқ Шералӣ бахшида шуд. дар оғози маҳфил оид ба таъсисёбии маҳфили ганҷи сухан ва ҳадафу мақсадҳои он дар як навори кӯтоҳ шарҳ дода шуд. гуфта шуд ки поягузори маҳфил профессор Абдулманнон Насриддинов мебошад, ки бо ташаббуси ин донишманд рӯи кор омад ва то имрӯз идома меёбад. ҳоло роҳбарии ин маҳфилро шогирди Абдулманнон Насриддинов, устоди донишгоҳи давлатии Хуҷанд ба номи академик Бубуҷон Ғафуров Саидумрон Саидов ба уҳда дорад. муваффақонаи маҳфил бо ташаббус ва ғайрати яке аз шогирдони донишманди устод Абдулманнони Насриддин доцент Саидумрон Саидов иртиботи қавӣ дошта, то имрӯз 199 нишасти он дар сатҳи бисёр олӣ ташкил ва баргузор гардид. имсол барои маҳфили ганҷи сухан соли таърихист, зеро нишасти дусадумини он маҳз дар ҳамин сол баргузор мешавад. маҳфили ганҷи сухан аз устоди равоншод Абдулманнони Насриддин ибтидо ёфт ва имрӯз шогирдон чароғи ин маҳфилро равшан нигоҳ дошта омада истоданд. дар маҳфили илмиву адабии ганҷи сухан гуфта шуд ки мақсаду мароми он ин донишмандону соҳибзавқони илму адабро ба ҳам овардан ва ба ин васила мехоҳанд дастовардҳои илмиву адабиро тарғиб намоянд. Саидумрон Саидов зимни баромади худ изҳор намуд ки маҳфили ганҷи сухан дар ҳавзаи вилояти Суғд падидаи нодир буда ҳаводорони зиёдеро доро мебошад. ин маҳфил ҳамешагӣ баром кӯшиш мекунад ки ҷавонони мо соҳиб сухан, соҳиб назар ва дӯстдори китобу дониш бошанд. гузашта аз ин имрӯз барои аҳли адаб, барои адабиётшиносон, барои нависандагону шоирон рӯзи хоса аст, зеро имрӯз рӯзи таваллуди ду шаҳсутуни адабиёт, яке шоири халқии Тоҷикистон устод Муъмин Қаноат ва дигаре мавлуди шоири халқии Тоҷикистон устод Лоиқ Шералӣ аст. ва ҳар суҳбате ки мекунем дар партави зиндагӣ, рӯзгори бузургон суҳбат хоҳем кард ва дар баробари маҳфили имрӯза як ёдномаи устоди муаззами мо, устоди равоншод, шахси беназир, он нафаре ки барои садҳо нафар устод ҳастанд имрӯз умр ба сар мебаранд, рӯзи устод Абдулманнони Насриддин аст.
барои таҷлил аз 200-умин маҳфили илмиву адабии ганҷи сухан аз шаҳри Душанбе нависанда Кароматулло Мирзоев, академики Академияи миллии илмҳои Тоҷикистон Носирҷон Салимӣ, доктори илмҳои филологӣ профессор Абдунавӣ Сатторзода, доктори илмҳои филологӣ профессор Суфизода Шоди Муҳаммад, раиси иттифоқи журналистони Тоҷикистон Зинатулло Исмоилзода ҳузур доштанд. Носирҷон Салимӣ дар баромади худ гуфт, ташкил гардидани маҳфили мазкур дар баробари вилоят дар сатҳи ҷумҳурӣ низ ном баровардааст. ҳамин маҳфили ганҷи сухан маҳфиле ки ба монанди як боғи муаттари маънавӣ аст, ба қавли Мавлоно боғи сабзи ишқ аст, ки ина қариб 20 сол аст ки ин маҳфил идома дорад ва барои мардум хидмат мекунад. این سه کار عظیم را یک نفر به شایستگی با سری بلند بسیار عارفانه، عاشقانه و مردانه به انجام رسانیده و امروز هم ما صحبت را از همین سر کردیم. روانشان شاد باشد. خدمت‌های بزرگی که انجام دادند استاد عزیز ما واقعا برای همه ما نمونه عبرت است. дар идома ҳамзамон намоянда аз мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Суғд ва муовини раиси ҳизби халқи демократии Тоҷикистон дар вилоят баромад намуда, паёми табрикотии раиси вилояти Суғд ва раиси кумитаи иҷроияи ҳизби халқи демократии Тоҷикистон дар вилояти Суғдро ба самъи ҳозирин расониданд. Раиси иттифоқи журналистони Тоҷикистон Зинатулло Исмоилзода изҳор намуд, ки маҳфили ганҷи сухан метавонад дар самти тарбияи насли навраз низ саҳми босазо гузорад. تاریخ، فرهنگ و ادبیات غنی هم ابتدا می‌یابد و تقویت می‌شود و واقعا همچنین است. محض با دستگیری‌های پیوسته رهبریت عالی مملکت اهل ادب، اهل قلم دستگیری می‌یابند، قدردانی می‌شوند، محفل‌ها برگزار می‌گردند و آسمان صاف و آسایشته کشور منبع الهام ایجادکاران را به جوش می‌آورد. امروز یک روزی است که بسیار روزی یاد کردن هاست، روزی گفتن هاست، روزی از بزرگان یاد آوردن است و 18مین سال است که محفل گنج سخن عمل میکنند. البته اولین بودن آسان نیست، اولین بودن دشوار است، اولین محفل را بنیاد گذاشتن دشوار است، ولی فکر میکنم که چراغ محفل را سالیانی طولانی فروزان نگاه داشتن باز از آن دشوارتر است و من به همه اهل قلم ولایت و دستاندرکاران محفل که امروز 200مین نشست آن را برگزار می‌نمایند برای فروزان نگاه داشتن آرمان‌های استاد عزیز روانشاد عبدالمنان نصرالدین و همه پایه‌گذاران این محفل خدمت‌ها می‌کنند و همه آنها از نام ریاست اتفاق ژورنالیستان تاجیکستان اظهار سپاس می‌نمایند. سپس با فرمایش رئیس کمیته تلویزیون و رادیوی نزد حکومت جمهوری تاجیکستان راهبر محفل سید عمران سیدов جهت سهم بازسازی گذاشتن در ترغیب دستاوردهای علمی و ادبی و همکاری سودمند با نشانی اعلاچی تلویزیون و رادیوی تاجیکستان قدردانی کرده شد. باید یادآور شد که در محفل امروزه یادی از شاعران خلق تاجیک مومن قناعت و لایق شعرعلی کردند. اشتراکداران دایر به حیات و ایجادات آنها معروضه نموده اشعار آنها را برای گذشته و امروز و آینده نیک ارزیابی نمودند. در فرجام سخنرانی یک چند نفر اشتراکداران با سپاسنامه و تحفه‌های خاطروی قدردانی کردند. در ساحل دریای سیر رسما دو شناگاه موجود است. بنابر معلومات مسئولین موسم آبازی در کل دریاها وابسته به وضع باد و هوا رسما از سنه 1 ایون آغاز می شود. این زمان باشد آماده سازی شناگاه ها به موسم آبازی آغاز شده است. گزارش نوبتی برنامه در این خصوص. омодасозии шиногоҳҳои соҳили дарёи сир ба мавсими обозӣ оғоз гардид. дар соҳили чапи дарё ки макони махсус барои обозии сокинону меҳмонон мавҷуд аст, корҳои омодагӣ рафта истодааст. аз ҷониби масъулини сарриёсати ободонии хоҷагии манзилии коммуналии шаҳри Хӯчанд нишастгоҳҳои махсус оварда шуда, рангубори пояи сутунҳо ва дигар лавозимотҳои шиногоҳ ба роҳ монда шудааст. ҳоло бошад аз тарафи комбинати ободонии шаҳри Хӯчанд کارهای نظر است به انجام رسانده شده است. رنگوباری کنسترکسیون
خرک و من دیده ایستادیم که هر خیلی کنسترکسیونی که در همینجا موجود است همین آماده کردیم. بعضی شکسته گوش پیوند کرده ایم. من همین وای آبتابگاه تیار می باشد. همزمان اطرافی قطعی کبوددارکنی سریاست کارهای آبادانی علفهای بیگانش گرفتن. سانی من توزیع کرده همین وای موسم به تیار کرده ایستاده ایم حاضر. بنابر گفته مسئولین کارهای چراغانکنی در اینجا پوره به انجام رسیده است. برای دو شناگاه ساحلی دریای سیر 6 عددی چترهای مخصوص، نشستگاه‌ها و مکان لباس عوض‌کنی نیز پوره تعمیر می‌گردند. در این ساحل چپ آبگوتابگاه ما روزهای نزدیک قم برای آببازی آورده می‌بیاریم. آبگوتابگاه ساحلی راست باشد اونجا هم آماده شدگی اونجا هم این کار رفته باید که رود. موسم آبازی در ولایت سوخت رسما آغاز نگردیده است، اما بنابر گفته مسئولین ریاست کمیته حالتهای فوق‌العاده و مدافع گراجنی نوابسته به آنکه حالا شناگاه‌ها پوره آماده نگردیدند، اما اکثر نابالغان پس از نصف روزی به نزد ساحل آماده با آبازی مشغول می‌شوند. از این رو آنها کارهای نظارتی را در ساحل پرزور نمودند. این روزها نوابسته از آن که در حدود ولایت رسما موسم آبازی آغاز نگردیده است، لیکن در لب کل دریاها مشاهده می‌گردد که نابالغان اساساً خوانندگان مؤسسه‌های تعلیمی میانه عمومی شهر خوجند در لب دریا بی نظارت مانده، از حساب بی نظارت ماندن، از نظارت پدر و مادر و از نظارت مؤسسه دور ماندن آنها را این روز مشاهده کردن ممکن است. بنابراین ما از همه پدر و مادران، از همه شهروندان، از رهبران مؤسسه های تعلیمی میانه عمومی احترامانه خواهش می‌نماییم که فرزندان خود را، خوانندگان خود را در این موسم بی نظارت نگذارند، چون که به حادثه های ناخوش آوردن از احتمال دور نیست. موسم آبازی وابسته به وضع باد و هوا در ولایت همه ساله از سنه 1 ایون رسما آغاز می شود. تا این وقت باشد برای تمام متصدیان مراجعتنامه ریاست کمیته حالتهای فوق‌العاده و مدافع گراجنی در ولایت سوخت ارسال گردیده است تا اینکه آبتابگاه‌ها را پوره و موسم آماده سازند. از جانب بخش ریاست مذکور در شهر خوجند باشد بهر بخطری شهروندان هنگام آبازی تدبیرهای ضروری راه اندازی خواهد گردید. از جانب ریاست کمیته حالتهای فوق‌العاده مدافع گراجنی در ولایت سوخت ما هیئت گروه کاری ریاست با یک چند آبتابگاهی که در حدود شهر گلستان، شهر خوجند، ناحیه باباجان غفوروف، سپیتامین و جبار رسولوف موجود می باشند، ما به شخصان مسئول انشاءهای خدمت رسانی که به موسم آبازی آمادگی دیدن ما آگاهنامه‌های ریاست کمیته را دسترس نمودیم. مسئولین گفتند که تا آخر هفته روان شناگاه‌ها پوره به موسم آبازی آماده می شود، زیرا یک بار گرم شدن هوا می تواند باعث زیاد شدن شماره شهروندان در مکان‌های آبازی گردد. خانندگان صنف یکمی مکتب‌های ولایت سوخت شروع از سنه 25 می سال روان با تعطیل تابستانه می‌برند. برای خوانندگان صنف‌های از 2 تا 11 باشد تعطیل از سنه 1 ایون مقرر شده است. ادامه موضوع در گزارش دیگری برنامه. شروع از سنه 25 می سال روان خوانندگان صنف یکمی مکتب‌های ولایت سوخت به تعطیل تابستانه می‌برند. برای خوانندگان صنف‌های از 2 تا 11 باشد تعطیل از سنه 1 ایون مقرر گردیده است. در این باره معاون سردار ریاست معارف ولایت سوخت معلومات داد. گفته می شود که در انجام سال خوانش برای ختم کنندگان برگزاری چهاربینی‌های فرهنگی منع می باشد. اتستاسی اسیم پسیم گذرانی و ختم این یک جنبستی سالی تحصیل می باشد. این یکم خیلی یک چهاربینی تنتنوی یا چهاربینی که باید چی باشد این خیلی نیست. خوانندگان این به آزاد باید که اشتراک کنند، آمادگی میبینند و نتیجه دانشی اندوخته خود را در نزد استادان آنها معرفی میکنند و به خود بهای واقعی میگیرند. برای همین در اینجا
ягон тантана ё ин ки дастархон ороӣ ё ин ки ҳайати комиссияи имтиҳонӣ ва ягон гул тақдим кунӣ ин хел чизо бояд ки набошад, яъне хароҷоти изофагӣ талаб намекунад. ин ҳамин мана худи рӯзи пештар мо қайд мекардем 25 май рӯзи занги охирин гуфта, ин хел чорабиниҳо нест. яъне як ҳамон рӯз муассисаҳои таълимӣ ҷамомати пагоҳи рӯзӣ мегузаронанд, аз ҷамъбасти соли хониш эълон мекунанд. баъзан хонандагоне ки давоми соли хониш ба натиҷаҳои назаррас соҳиб гардиданд, онҳоро қадрдонӣ мекунанд. ҳамин кади соли хониш ба анҷом мерасад. аттестатсияҳои аз синф ба синфгузаронӣ ва хатм аз санаи 3 июн оғоз мегардад. барои хонандагони то синфи 9 имтиҳонот то санаи 14 ва барои хатмкунандагони синфҳо 11 то санаи 20 июн идома мекунад. бинобар маълумоти масъулин соли равон дар рафти баргузории аттестатсияҳо низ тағйирот ба амал омадааст. аз фанҳои мисол таърихи халқи тоҷик соли гузашта буд, ба ҷои онҳо фанҳои дақиқ баъзан ворид карда шудааст. хеле фанҳои дақиқ ин ҳама сола буд. аз фанҳои гуманитарӣ низ тибқи ҳамон барномаи таълимӣ, тибқи равияҳо баъзе тағйиротҳо ҳастанд. мо ҳама ина огоҳ кардагӣ ҳастем. муассисаи таълимии хонандагон падару модарон аллакай аз баргузории аттестатсияҳои аз синф ба синф гузаронидан ва хатм огоҳ мебошанд. дар муассисаҳои таълимӣ гӯшаҳои алоҳида бароварда шудааст. намунаи тестҳо, намунаи корҳои хатти дастраси муассисаҳои таълимӣ гардонида шудааст. тамоми маводҳои аттестатсияҳои аз синф ба синф гузаронӣ ва хатм дастраси муассисаҳои таълимӣ гардонида шуд. инҳо ҳамаш махфӣ мебошад. махфияташ ҳар як муассиса таъмин мекунад ва ҳамон рӯзи баргузории аттестатсия ҳайати гурӯҳҳои аттестатсионӣ ки аз омӯзгорони пуртаҷриба таъсис дода шудаанд дар назди худи хонандагон маводҳоро мекушоянд. баъди муваффақона супоридани аттестатсияҳо ба хатмкунандагон шаҳодатнома супорида мешавад ки арзиши он соли равон 7 сомонию 84 дирҳам муқаррар гардидааст. дар муассисаҳои таълимии вилояти суғд зиёда аз 578 000 нафар хонандагон ба таълиму тарбия фаро гирифта шуданд. аз ин шумора 34 000 нафарашон мактабро соли равон хатм мекунанд. то санаи 1 май 59% хатмкунандагон барои дохил шудан ба муассисаҳои таълимии оливу касбӣ аз қайди маркази миллии тестӣ гузаштанд. пас аз 2 соли пандемия истироҳатгоҳҳои тобистона барои кӯдакону наврасон дари худро боз мекунанд. барои омодасозии истироҳатгоҳҳо ба қабули хонандагон то санаи 1 июн моҳлат дода шудааст. дар ин бора қарори раиси вилояти суғд ба имзо расидааст. масъулин нақша доранд ки дар таътили тобистона беш аз 70 000 нафарро ба истироҳату фароғат фаро бигиранд. имсол наврасону ҷавонон ба истироҳат ҷалб карда мешаванд. дар ин бора қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҳамзамон қарори раиси вилояти суғд Раҷаббой Аҳмадзода низ дар бораи ташкили истироҳати тобистонаи кӯдакон ва наврасон барои соли 2022 ба имзо расид. тибқи ин қарор бо мақсади дар сатҳи зарурӣ омода намудани иншооти истироҳатию солимгардонӣ ва ташкили истироҳати кӯдакону наврасон ҳайати вилоятии тобистон 2022 низ тасдиқ карда шудааст. барои анҷом додани ин корҳо ҳоло дар истироҳатгоҳҳо корҳои омодагӣ ҷараён дорад. албатта оиди ин масъала корбарӣ рафта истодааст. масалан мутасаддиёни мо дар лагерҳои ҳудуди ноҳияи Бобҷон Гафуров, Гулистон, Ҷаббор Расулов омодагии онҳоро рафта дида, омодагиошона диданд. корҳо идома дорад ва онҳо кӯшиш карда истоданд ки то вақти истироҳати ҳамин каникули тобистонаи бачаҳо омодагиро дида ба қабул омода шаванд. тавре иттилоъ дода шуд, соли ҷорӣ 18 истироҳатгоҳҳои берун аз шаҳрӣ ба қабули наврасону ҷавонон омода карда мешаванд ва дар маҷмӯъ 70 000 нафар ба истироҳат ҷалб карда мешаванд. барои дар сатҳи хуби омодабошӣ қарор доштани истироҳатгоҳҳо имрӯз корҳои омодагӣ ҷараён дорад.
тавре имрӯз мушоҳида карда шуд, дар истироҳатгоҳи вохӯрии ноҳияи Бобоҷон Ғафуров кӯрҳаи рангуборкунӣ ва муҷаҳҳазгардонии бино идома дорад. аз рӯи нақшаи пешакӣ имсол дар вилоят 18 лагерҳои берун аз шаҳрӣ бояд фаъолият намоянд ва бештар аз 70,000 кӯдакону наврасон дар ҳамаи намуди лагерҳо ба истироҳат фаро гирифта шаванд. Масалан, на танҳо лагерҳои берун аз шаҳрӣ, лагерҳои истироҳати меҳнатӣ, лагерҳои назди мактабӣ, лагерҳои варзиши беҳдоштӣ ва лагерҳои солимгардонӣ барои синфҳои ноюда амал менамояд ва мо кӯшиш карда истодаем ки ҳарчи бештар кӯдакону наврасон ба истироҳат ҷалб карда шаванд. дар қарори раиси вилояти Суғд омадааст ки раисони шаҳру ноҳияҳо вазифадор карда шуданд то санаи 1 июн корҳои таъмиру сохтмон, муҷаҳҳазгардонии биноҳо, майдончаҳои варзишӣ ва ҳавзаҳои шиновариро ба анҷом расонанд. барои анҷом додани ин масъала аллакай корҳо дар сатҳи хуб ба роҳ монда шудааст. ба иттилои масъулин соли 2020 дар пайи хуруҷ ёфтани пандемия аз COVID-19 наврасону ҷавонон ба истироҳат ҷалб карда нашуданд. соли 2021 бошад, қисман дар 12 истироҳатгоҳҳо наздик 60,000 тавонистанд ба истироҳат фаро гирифта шаванд. ҳоло дар вилояти Суғд 21 лагер фаъолият менамояд ки тибқи нақшаи пешакӣ соли ҷорӣ 18 адади он фаъолият менамояд. бояд гуфт ки истироҳат дар лагер аз санаи 10 июн оғоз гардида аз 2 то 6 бастро дар бар мегирад. шуруъ аз соли 1977 ҳамасола 18 май ҳамчун рӯзи умумиҷаҳонии осорхонаҳо ҷашн гирифта мешавад. аз соли 1978 инҷониб ин ҷашн дар 150 давлати ҷаҳон таҷлил гардида ташкили тамошои ройгон дар осорхонаҳо муқаррар шудааст. ҳоло дар 15 шаҳру навоҳии вилояти Суғд тибқи иттилои мутахассисон осорхона мавҷуд мебошад ки дар он нигораву экспонат ва бозёфтҳои қадима нигаҳдорӣ карда мешаванд. ҳамасола санаи 18 май дар саросари ҷаҳон рӯзи осорхонаҳо таҷлил карда мешавад. имрӯз тибқи маълумотҳо дар 15 шаҳру навоҳии вилояти Суғд осорхонаҳо мавҷуд мебошанд ки дар он ёдгориҳои таърихӣ, экспонатҳо, бозёфтҳои нодир ва дигар номгӯи лавозимоти қадима нигоҳ дошта мешавад. сол аз сол дар пайи гузарондани корҳои ҳафриётӣ шумораи бозёфтҳои таърихӣ бештар шуда истодааст. тавре иттилоъ дода шуд, давоми 3 сол мешавад ки дар пайи гузарондани корҳои ҷустуҷӯӣ дар қалъаи Хуҷанд аз ҷониби олимон якчанд хумҳои гуногун дарёфт карда шудааст ки ба замони ҳахоманишиниён тааллуқ дорад. дар тӯли ин 3 сол ки дар ҳамин асосан дар болои арк, яъне ки қасри ҳокимнишин мо корҳои ҳафриётӣ гузаронидем, бозёфтҳои гуногун ёфта шуданд, вале мақсади асосии мо ин муайян кардани сохтори ҳамон қасри ҳоким буд ва мо ба ин мақсад мо расида истодаем. хеле ки гуфтам, дар ҳудуди қалъаи Хуҷанд бозёфтҳо хеле гуногун мебошанд. дар болои арк асосан мо бисёртар сафолпораҳои асри миёнагиро дарёфт кардем. афсӯс ки онҳо, бисёре аз онҳо дар ҳолати шикаста қарор доранд. ба иттилои масъулин бо пайдо гардидани чунин ёдгориҳо фонди осорхона рӯз аз рӯз ғанӣ гардида истодааст. ин хумҳое ки дар пайи гузарондани корҳои ҳафриётӣ ёфта шудааст, тибқи маълумоти мутахассисон дар гузашта бештар барои нигоҳубини маводи узуқаворӣ ва дигар масъалаҳо истифода бурда мешуд. хумҳо асосан барои нигоҳ доштани ягон намуди озуқаворӣ фарқе надорад ки вай биринҷ аст, лӯбиё аст, нахӯд аст ва ё мош аст ва ғайру ғайра, ё ки равған аст, чӣ хеле ки набошад, бар онҳоро яъне дар ҳуҷраҳои махсус дар анбор нигоҳ медоштанд. вале ғайр аз ин хумҳои баъза хумҳое ёфт мешаванд ки умуман дар шаҳрҳои қадима дар даруни онҳо устухонҳои одамон ёфт мешаванд. агар
бостоншиносон устухонҳоро дарёбанд, ин гувоҳӣ аз он медиҳад ки дар давраҳои гузашта то давраи паҳншавии ислом, яъне то асрҳои 7-8 милодӣ, ниёгони мо бо аҷдодони мон, динашон ки дини зардуштӣ буд, чунин тасаввурот доштанд ки онҳоро мурдаҳои худро вақте ки мурдаҳои худро ба як ҷои махсус бурда мегузоштанд, то ки тани онҳо, ҷасади онҳо аз гӯшт тоза шавад ва баъд аз он ин ҳамин устухони холиро гирифта ба ҳамин чунин хумҳо мегузоштанд ва ҳамин тавр дар як хонаи махсус ки онҳоро дар адабиётҳои тарихӣ наус мегӯянд, мегузоштанд ва ҳамин тавр аҷдодони худро чунин мегӯронданд. тавре иттилоъ дода мешавад, ҳоло дар фонди асосии осорхонаи тарихи вилояти Суғд беш аз 16405 адад ашёҳои қадима, экспонатҳо ва нигораву ангораҳои тарихӣ нигоҳдорӣ карда мешавад. Давоми соли 2021 2049 адад чунин экспонатҳо ҷамъоварӣ карда шудааст ва ҳамзамон 130 адад нигораҳои тарихӣ аз сокинон харидорӣ карда шудааст. дар осорхонаи мо нигораҳое ки мавҷуд ҳастанд, ки дар фонди осорхона ҳифз ва нигоҳдорӣ карда мешаванд, зиёда аз 16000 адад нигораҳо мавҷуданд дар фонди осорхона. дар экспозитсияи намоишии осорхона зиёда аз 1500 адад ба намоиш гузошта шудааст. албатта хеле ки ба ҳамагон маълум аст, дар оянда дар қалъаи хуҷанд ҳам боз як осорхонаи калони муҳташаме ки ба истифода дода мешавад дар рӯзҳои наздик. албатта дар онҷо ҳам боз як дигар осорхона ташкил карда мешаванд. мутахассисон бар он назаранд ки нисбат ба солҳои гузашта имрӯзҳо сафи нафроне ки ба осорхона ташриф меоранд бештар шудааст. дар баробари калонсолон ҳамзамон ҷавонон ва ҳатто кӯдакон низ ба тамошои осорхона меоянд. сол аз сол барои ҷалби ҷавонон, барои ҷалби наврасон, албатта кормандони осорхона кӯшиш ба харҷ медиҳанд ки ҳарчи бештар ба осорхонаи мо онҳо биёянд, аз таъриху фарҳанги халқи худ, халқи тоҷикомон огаҳӣ пайдо намоянд. бояд гуфт ки осорхона яке аз маконҳое мебошад ки он ҳамчун муассисаҳои маърифативу равшангароӣ дар ҳифзу нигаҳдошт, бозшиносиву муаррифии ашёи гаронбаҳои мадании халқи тоҷик саҳми босазо мегузоранд. осорхонаи тарихи вилояти Суғд соли 1926 ташкил карда шуда то имрӯз номгии зиёди экспонатҳои тарихиро дар бойгонии худ ҷамъоварӣ намудааст ки нафари ташрифкунанда аз ҳамаи он боздид мекунанд. бояд таъкид намуд ки шуруъ аз соли 1977 ҳамасола 18 май ҳамчун рӯзи умумиҷаҳонии осорхонаҳо ҷашн гирифта мешавад. аз соли 1978 инҷониб ин ҷашн дар 150 давлати ҷаҳон таҷлил гарда ташкили тамошои ройгони осорхонаҳо дар ин рӯз ба ҳукми анъана даромадааст. санаҳои 14 ва 15 майи соли 2022 дар Федератсияи Россия чемпионати кушод оид ба намуди варзиши ушу баргузор шуд. дар чемпионат 7 варзишкар ва як намояндаи Федератсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон иштирок карданд. табқи маълумот дар чемпионат беш аз 51 даста ширкат намуданд. давоми 2 рӯз дар Федератсияи Россия чемпионати кушод оид ба намуди варзиши ушу баргузор шуд. дар чемпионат дар баробари варзишкарони дигар миллатҳо ҳамзамон аз Тоҷикистон низ варзишкарон иштирок намуданд. бояд гуфт ки дар ҳайати Тоҷикистон 7 нафар варзишкар ва як намояндаи Федератсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба намуди ушу дар ин чемпионат иштирок намуданд. варзишкарон дар майдон бештар талош меварзанд то маҳорати худро нишон дода ба дастоварди назаррас ноил гарданд. маҳз ҳамин буд ки варзишкарон тавонистанд ба гирифтани мақомҳои ифтихорӣ сазовор шаванд. мо аз номи Тоҷикистон 6 нафар варзишгарон дар чемпионати кушоди Аврупо ки дар Федератсияи душери шаҳри Санкт-Петербург баргузор гардида истодааст, дар инҷо иштирок карда соҳиби ҷойҳои намоён гардидистем. ман соҳиби ҷойи аввал гардидам ва ман мехоҳам ки боз низ ба чунин мусобиқаҳои зебо иштирок карда парчами ҷумҳурии Тоҷикистонро дар арсаҳои байналмилалӣ баланд бардорам.
дар чемпионати мазкур беш аз 51 даста иштирокнамуда байни ҳамдигар муҳориба намуданд. шумораи варзишкорон дар ин чемпионат беш аз 400 нафарро ташкил медод. аз дастаи тоҷикистон дар ин мусобиқа хуршедзода мирзодалер, хуршедзода нозанин, баҳодурова фирӯза, каримова мутабар, раҷабов ҳушанг, валиев илёс ва рустамов шермуҳаммад иштирок намуданд. онҳо ҷиҳати иштирок дар ин чемпионат изҳори хушнудӣ мекунанд. من در شهر سنت پترزبورگ در مسابقه اشتراک کرده ایستادم. میخواهم در مینادداری خود را به والدینم، به معلم من، مربی من خورشیدزاده میرزادلی گویم و میخواهم در آینده باز جایهای نمایان را اشغال کنم. Сегодня нахожусь в международном турнире города Санкт-Петербург. Выступаю от имени Таджикистана. Получила 2 первых мест. Хочу, чтобы девушки нашего Таджикистана занимались спортом. Ушу – это самый хороший спорт, который продвигает и мышление, и развитие в спорте, а также в учебе. дар маҷмӯъ дар чемпионати федератсияи Россия оид ба намуди варзиши ушу аз ҷумҳурии Тоҷикистон варзишкорон соҳиби 21 медали тилло, 8 медали ноқра ва 4 медали биринҷиро ба даст оварданд ва ҳамчунин варзишгари беҳтарини ин чемпионат аз ҷиҳати баландии техника ва маҳорати варзишӣ соҳиби чемпиони ҷаҳон оид ба ушу Мирзодалер Хуршедзода дониста шуд. бинобар маълумоти агентии обу ҳавосанҷӣ пагоҳсанаи 22 май дар шаҳри хуҷанд ҳавои тағйирёбанда пешгӯӣ карда мешавад. ҳарорати ҳаво рӯзона аз 15 то 17 даража ва шабона аз 10 то 12 даража гарм мешавад. бинандагони гиромӣ мунашари хабар гузоришае ки давоми ҳафта ба вуқӯъ певастанд ва кормандони шӯъбаи иттилоотӣ омода ва манзури шумо намуданд. то барномаи навбатӣ тансиҳат ва хонобуд бошед.